Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Ҳоло мо дар офис дар Хитой қарор дорем. Дар назди мо як ака, як бизнесмен нишастага ҳастанд. Нахостанд ки хайрҳояшонро нишон деҳем. Ин ака ба наздики Хитой омаданд, якчанд шаҳрҳоро давр зада, заводҳоро диданд, яъне бозорҳоро дида, анализ карданд ва баъдан бо мо дар тамос шуда Гуанчжоу назди мо омаданд. Дар давоми 3-4 рӯз якҷоя мо якчанд заводҳоро дидем ва яке аз заводҳои хуб ва ҷиддӣ бо нархи хубро пайдо кардем. Аз ҳисобе ки ака барои видеоаш розӣ наштанд, мо хоҳиши ин касро қабул кардем. Хулоса боз одаме ёфтем ки яъне переговор мебарад, савдо карда метавонад ва ҳам забонро медонад. Чанд рӯз переговор бурда нархҳои даркорро гирифтем. Инчунин барои равон кардан то Русия ҳам якчанд маслиҳатҳои хуб додем, то ин ки борҳо бо нархи арзон рафта расад. Масалан, агар борҳоеро ки ҳоло бор зиёд гирифтанӣ бошеду бо фура равон кунед қиматтар, агар бо контейнер равон кунед арзонтар меғалтад. Ва мо ба ин ака ин маслиҳатҳоро додем. Ҳама инро ба ҳисоб гирифта, иказ диданд ки яъне завод ҷиддӣ аст, дар таҳти назорати мо ҳамашро контрол карда истодем. Якбора 3 контейнер бор заказ карданд ва инчунин барои интиқоли маблағ низ мо кӯмак кардаем ки ҳамин рӯзи худаш аз як қисми маблағ тақрибан не точно 82,000 рубли русӣ эконом шуд. Як қисм маблағ. Бале. Инчунин ҳатто барои таъсис додани брендашон ҳам баъзе маслиҳатҳо додем. Албатта худашон мехостанд ки бренди худашонро кушоянд. Идеяшон буд ва мо танҳо кӯмак кардем ва ҳатто бо бренди худашон боро заказ карданд. Ва ин кас ки дар маркетплейс кор мекунанд, айни ҳол нафарое ки бо бренди худашон дар маркетплейсҳо кор мекунанд, бехатар аст ва метавонанд ки хуб фурӯшанд бо нархи дилхоҳи худашон. Мақсади асосии мо бизнесменҳое ки Хитой мебиёянд, Хитойро аз дохилаш оддӣ ва бехатар барои онҳо нишон диҳем. Чун баъзе бизнесмон мебиёянд дар ин ҷо ҳар рӯз якчанд ҳолатҳо мешавад. Ҳатто шумо ҳам фаҳмидед, масалан валючко пулашонро фиреб мекунанд. имрӯз фақат қариб ман худам фиреб мекардам валючко. Бале. Мо мақсади мо ки яъне бизнесменҳо вақти зиёдашонро сарф мекунанд, пули беҳуда расход накунанд ва нафарҳое ки мехоҳед ки бренди худатонро таъсис диҳед ё ин ки бизнеси худатонро калон кунед, Хитой шуморо интизор аст. Барои маълумотҳои бештар гирифтан дар поёни видео рақам мегузорам. Танҳо нафарое ки Хитой омаданед метавонед ки муроҷиат кунед.